Салом алейкум, дӯстони азиз. Гӯспанди фурӯшӣ будааст. Наворот, короче говоря, модаи неш нара. Нар мода ҳам гӯспанд ҳазорсумӣ бо савдо мешавад, бародаро. Ина тамошо кунед. Нар мода гӯспанд қарор дорад дар Қурғонтепа, совхози Туркманистон, деҳаи Пилатар. Нар модаан ҳазорсумӣ бо муомила дорад. Конкретно ина алафхрак қамайда нестан, калуна нестан. Иш нарай, неш модай. Исми камерара медава. Короче говоря, набинеш конкретно гӯспанда. Историян ина бародаро тамошо кунед. ҳазорсумӣ мегем, бо савдо мекунем. муомила дорам бародаро. номеро равози мемонем. марҳамат, занг занем. ҳамин рақамо арзу мешавад. короче зинда боше, сарбаланд боше. Худованд нигоҳдортон боше. ина гӯспанди фурӯшӣ. Конкретно гӯспанда.